يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворум ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. имрӯза влоги мо сар мешава аз анамин золотои мост. ҳозир ҳаво гармай тобистонай, аз дигар шаҳрҳо, дигар давлатҳо иҷа туристо беҳад бисёранд. анамихе тамошобинои азиз, шумо дастгирӣ кардана фаромӯш накунед, бо видеои мо зиёд шудан мегирад. даиҷа бошад дӯстони азиз, булочки синабонӣ мекунем. аввал опараша тайёр мекунем. шири гармакда 1 қошиқ калон дурոշт, намак, шакар аралаш мекунем, камтар меиста барои тайёр шуданаш. рецептша ман дар описанӣ мепартом. шумо бошад подписатсия кардану лайк мондана фаромӯш накунед. анаиҷада боша хамири булочкаи ма тайёр шуд. асосан булочкаи синабония начинкаша ба корица мекунанд. ай сабабе ки ман корицаро худам дӯст намедорам, кӯдакам намехӯранд. кадом намуд печени пирожнида боша тамоман вай намехӯранд магазинӣ. ман какао қатъи шакар мекунам. ин хел хал мекунам ки ин хел ин начинка кати бамаззатар мешавад. анаиҷада бошад крем болои булочкаро тайёр мекунем. 1 қутия мо сливочный сыр, 1 қошиқ сливочное масло, баъд
2 қошуқ шакар. Барои креммон мулоимтар шуданаш шир ёки сливки добавить мекунем. Агар сливки дошта бошед, сливки бо нақстарай. Ва ман шумода гуфтаниям ки тамошобинои азиз чӣ гуфтанӣ доред, чӣ фикр доред дар бораи канали ман, дар бораи влогои ман, дар омада дар комментария нависед. бози пропиткаи блочкоро мекунем. Агар қаймоқ кунем беҳад мулоими назм меша. Чанд рӯзда ҳамихел мулоими хушрӯ места. Хай чанд рӯзам наместаю, ҳам як штерек он кати мехӯре ҳамаша. Баъди пропитка бо 10 минути дига дар духовка мемонем ва намихел гарм. Ай духовка вақте бировардем, кремоша мемолаем. намихел дӯстони азиз, боқӣ ҳама каса дар паноҳи Аллоҳи бузург бошед. Худованд нигаҳбони ҳамаҳои шумо бошад.